Hayla düşünürüm. Основной немce sürdü. Hayla tabucu mayda gibi. Алакай рӯзи дуюми сухтор мо нақшаи коримона тартиб додем. Ситоди доим амалкунанда дар дохили бозор фаъолият дорад, ҳам аз ҳисоби шаҳр, ҳам аз ҳисоби худи ҷамъият. Якум бошад инам якум марҳила тоза ва озода кардани ҳамон бигем ки минтақае ки алов сар зад, тоза кардан аз ахлопароғ, оҳану бетону мақсад арматуру профилҳо. Дуюм марҳила бошад, аллакай мо дуюм марҳиларо сар кардем, яъне ки сангпаш, шебенпаш кардан ва хеле ки мана шумо хабардор ҳастем, собиқ ҷамъияти идораи маҳсулоташ маҳдуди аз бозори Султони Кабири шаҳри Душанбе ҳамун навесҳое ки доштанд ба фурӯш монда буданд, мо рафта харидорӣ кардем. Аллакай мо ҳамун бигем ки ширкатҳои сохтмонӣ ки барои демонтаж ва васл кардани ҳамун навесҳо мо шартнома бастагӣ ҳастем. Насиб бошад рӯзҳои наздик ҳамун бигем ки аз бозори собиқ Султони Кабир ҳамун навесҳое ки харидорӣ кардем омада дар бозори мо васл мекунем. Акай дар қисмати бинои дошёна чи аст? Ягон ташхисҳои сохтмонӣ гузаронданд? Бале, чизе ки ҳамаҳо маълум аст, аз ҳисоби ҳокимияти маҳаллӣ, аз ҳисоби худи соҳиб мо ҳамон ширкате ки корхонае ки гузарондани ташхис Сенюкс дар шаҳри Душанбе мебошад, мутахассисҳошон омада дидан карданд. Аллакай мо ба ана бигем ки тасхиси худшона пешниҳод карданд. Ҳамун биное ки дошона аст қисман ҷое ки зарар дидагӣ ҳастанд иваз мешавад ва дар оянда насиб бошад дар рӯзҳои наздик ҳамун биноро мақсад рангбору таъмир карда ба соҳибони аввалаш бармегардонем. Акай дар барои соҳибкорҳо чӣ сабукӣ шумо дода метавонед аз ҳисоби аз ҳисоби ҷамъият хеле ки аз якум рӯз ҳам аз роҳбари аввали ҷамъият яъне ки соҳибмулк ваъда дода буданд, яъне ки пеш аз ҳама ҳамун ҷойҳое ки соҳибкорҳо зарар диданд аз ҳисоби ҳамун дар шафқати мо будагӣ я ҷамъият, яъне ки сар задани ҳамин бигем ки алов аз худи бозор сар задагӣ нест. Инам бошад аз дар шафқати мо як ҷамъияти дигар аст, яъне ки ҷамъияти идораи маҳсулоташ маҳдуди ганҷина се мебошад, ки дар натиҷа ҳамун дар соатҳои 10-20 дақиқа алов мешавад, ба тариқи шамол баъд ба ҷамъияти мо мегзарад. Аллакай роҳбарияти ҷамъияти мо хеле ки ман гуфтам дар рӯзи дуюм соҳибкоронро ваъда карданд ки ваъда додем ки яъне ки мо пеш аз ҳама ҳамун ҷойҳое ки зарар диданд соз карда, рангбор карда, хушрӯ карда ба ҳамун соҳибкорон, яъне ки ҳамун соҳибои дукон, соҳибое ки пешрафтари бозор баргардонда метавонем. Дуюмин имтиёз ҳамин аст ки дар муддати 6 моҳ аз чипта пулиҳо, аз иҷора пулиҳо ва дигар бигем ки хизматрасониҳое ки дар ҷамъият мерасонданд озод карда мешавад. баъзе нақшаотон то кая масалан мувофиқи нақшае ки дори бозор бояд ба истифода дода шавад? Мувофиқи нақшае ки мо истифода метиҳем, хеле ки мана шумо шоҳид гаштед, механизмҳо зиёда аз 20 адад дар ҷамъияти мо кор ва фаъолият карда истодааст. Инам бошад механизмҳое аз ширкати Исмоили Сомони асри 21 мебошад, ширкати рушди Хатлон мебошад ва аз ҳисоби
میگیم که جمعیت دارای محصولاتش محدود بازار حاج شریف مکانیزم کار و فعالیت دارند. ما نقشه داریم که در روزهای نزدیک همون چیزی که شما شاهد گشتید من سابق میگیم که منطقه صنعتی و همون نویسایی که من در بالا گفتم من آماده نصب کردم تمام مردم همونجا جابجا میکنیم. هر یک 100 کوب آب میبرد. 100 کوب. یعنی قسمت بالای بینای داشته نمیشود. قسمت بالاش یعنی که فضلکه که میدروید قسمت بالا. من این جایی نمیگم که سابق مالهای صنعتی دتا نویسی کلان یعنی که 13 و 80 میشود. من این دکانایی که اگر معروف شما بود دکانایی که معروف این نوید دکانا اینا را مکیم و پیش از سکتا روزه نقشب هم گردن که خیلی اولاد کرد. من این دکانا میشود. همون ظاهری من